одами хов надоштагӣ шишта эҷод кадестай кадом шахматбозе неправилна ход кадестай тоқат ки бачаҷон як рӯзи календар гузашт ты шишта хаттада орзуи лула кабоб кадестай бори каҷ ба манзилаш ягон вақт намераса рал хид ба хиди чиба савол ҷавоб кадестай шер ҳамаи ҷода шерай ай рӯҳбо наметарса ты думат дори шишта халқаду шихоб кадестай ширинии зиндагӣ дошт нони гар меочам то қашири додат не шири шакар меочам мефаҳмона ҳаёта суханои нар меочам хидора сад ҳазор бор шигр ки да бар меочам давои дарди дилу дармони сар меочам ҷураву момаву бобову падар меочам ты намебудӣ намебудума дар и дунё бебаҳотарин шахси алмосу гавҳар меочам алай ширин мехондӣ тори гавҳораи ма фариштаи рӯи замину маву хоҳар меочам малҳами тори захми дили садпораи ма сабаби шоириву ручкаву дафтар меочам ба зурда кӯдакӣ мактаб мекарди равонам сомониву евраву фунту доллар меочам харида хат нанокам тез карди рагардонам то қадар рӯи замин аллоҳу акбар меочам. бародаро интизор бошен трек бахшида ба модароай ва гуфтанем ки Ralik Music Instagrami нави май Ralik Music бидурем бародаро лайк монем подписатсия кунен мақсад дастгирӣ кунен штоби ки мо продвигат кунем ва вастанавид бишем обод бошен дар хизматем иншоалло қатитонем айс.